Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Берун имрӯз чихел ҳаво хуш рӯҳак. Ҳаво нағзе офтоб. Ман нав либосҳои хостам ҷамъогир кардан. Инҷа дина шавҳарам чӣ овардан? Ай панҷакен, ман инҷода хурмо овардиян, себи сурх намихел овардан ва инҷа себои бо сабз овардан, бо чормағз овардану капуста овардан, ки капусташа очам кати дукаси салат кардина, капустаи калон овардан. Ҳаве ва ин зада буде. Ин вайёра чӣ мегӯянд? Хурмоҳора вай кунам, магарем ки тинук кунам. Да вай подноста гирифта хушк карда монам, то ки ягон хел бо манам хел задагӣ ваёш набошанд, ки безеб шуда наистаанд. Ана мехел дӯстони азиз, ина мана инуш бой хеле ҳастанд, дидед? Валакай вай зоғу ҳамун ваю майнаҳо мехӯранд шуно. Ҳамин камтар ки пухтан тамом дига намемонанд шуно. Ё Аллоҳи бузург. Нилуфар саҳари садик рафт, Асиёвуш то ҳол нарафта. Имрӯз очам намондан, гуфтанд наравад, имрӯзам истад, нақс шавад, агар бо ба ҳазур баъд пага мерад. Барои ки ишкамаш дарк кардай, барои ҳамин гуфтанд ки майдаҳай сёранова яке маълима успеҳ намекунад, масалан вай гаршок бурданда, барои ҳамин хотир гуфтанд ки истад. Рости гап хостам ки як бор уборка кардан, пилисос карда полоя шӯм, бо хушм надод. Исте гуфтам ки пагоҳ ба уборка кунем, мотиватсия як бор ҳамаша вай кунем. Чӣ мегӯянд? Сёмка кунем ба як бора. Ман дида ва як сасили сирдор мо очам кати дукаса вай кардем. Капуста кардем, унҷода очам анору вай овардиян барои кӯдако, себи самаринка ва очам рафтанд. Намехе. Дӯстони азиз, мана ин капуста дина шавҳарам овардан, имрӯз очам кати салат мекунем. Да ҳамин сирдор мекунед ё пластмассӣ? Мешада байда? Биё ма шумшагане. Нилуфару вай инҷо омадан. Дӯстони азиз, ман инҷо омадам, ҳамин балкон бӯи себ кардаеста, ки инҷо омадам ки то ки ба як комментария ҷавоб гардонам, каме гап занам. Гуфтам дӯстони азиз, вай имрӯз намедонам чӣ бам хел мешавад хел рӯзое ки одам настроенияш нест, ҳичи намехоҳад, ҳичи намефорад. Ҳамин рӯз айван ҳамин хел будак. Барои ҳамин рӯзи дароз хонада будум, ҳеҷ кор накардем. Умуман гӯем фақат кӯдако кати шитем, гӯем овози Салмона ки не. Ҳанам хеле ҳози бо кӯдако Нилуфар ай садик омадак, берун бироем гуфта, берун роиш кардам ва ҳамҷо хостам каме вай кунам, гап занам, ки ба фикрам овози кӯдако ҳай намешад, равон ки Салмон. Дӯстони азиз, бо инҷо Салмон ба инҷоқӣ кардак, барои ҳамин омадам, гуфтам хай ҳамҷода шида камтар абоёя тамошо карда шинеду фикрома гӯям. Гуфтам дар бораи як комментария, ман ҳатман мемонам ҳамон комментария дар ҳамин видео, ки то ки шумо низ хонен ва комментария кӯтоҳ гирем дар бораи чӣ буд? Дар бораи барои чӣ шумо да таги кӯдакотон курпача намепартоен, дилатон намешад ки курпачаҳотонро оварда таги кӯдакотондаю очатонда партоен, очатон замин даштиян, яъне болои гилем даштиян. Гуфтаам хел суханҳо нависондагӣ ҳастанд ва боз гуфтагӣ ҳастанд ки агар ки очаи ман хонаи мо биёяд, агар ман курпачаҳое ки ягон бор шиштагӣ неста ҳеҷ га ман ҳамаёя мепартам гуфтанд. Ва ин гап шонда масалан офарин, ки ин як намуди ҳурмату иззат ҳастай. Ва дӯстони азиз, рости гап ман хел чизошта аҳамият наметиҳам, оқа ки масалан вай курпача таги кӯдакомда ҳастай ё ки нестай. Не ки хай ҳози ҳаво хунук шудагӣ ҳастай ва ман ҳатман курпача мепартом. Дар хонаи мо курпача ҳастай, гӯем курпача партофтагӣ ҳастем. Ҳама вақт ман як тарафи хонада курпача мепартом
агар ки видеоҳои мо дидагӣ бошин ва ҳатман курпачаҳои масалан наву фасону хеле чизое не хеле курпачаҳое ки оддӣ ҳастанд барои он ки хай кӯдак ҳастанд мерезонанд вай мекунанд чиркин мекунанд расво мекунонанд ва барои масалан бо як рӯз не як рӯз як меҳмон мебиёд ва ё бироварда партофта намешавад ку барои ҳамин хотир ҳамин курпачаҳое ки ҳар рӯз мепартоем хонада якта ошхонада курпача ҳастай ҳама вақт гӯем ва яктаи дига майдача да ин хонаи детский ҳастай ки ман ҳама вақт мепартом. Анам хеле дӯстони азиз хай як тарафи хонада ман курпача мепартом кӯдакои ма паста яна оромона дар болои ҳамин курпача намешинад ва ман ҳама вақт мегӯм шуда ки болои диванотон биромада шинен ки то ки масалан болои гилемда нашинанд болои курпачада намешинанд кӯдакан ис медаванд ус мераванд болои полда мешинанд сиёвушку фақат болои полда рафта мешинад мошинчаҳош кати хар ва овози мошино мебурад гуфта фақат меравад болои полда мешинад то мошинчаҳош кати бозӣ мекунад. Анам хеле дӯстони азиз рост дига ман намехоҳам чӣ хел гӯем бо забони русӣ гӯем оправдываться кардан барои он ки ман як одаме ҳастам ки мехоҳам ки ҳама вақт ҳама ҷо порядок бошад ва ман гирди хонам курпача партофта наметавонам. Ҳатман меҳмонҳо биён агар ман ҳамон курпачаҳои ҳамаша бироварда мепартом як қабат не ду қабат бироварда курпачаҳое мепартом. Ҳамин хел инсон ҳастам ки ман ҳамин мехоҳам ки ҳама ҷо хона порядок бошад ягон чизи лишни набошад гуфта ҳама вақт ҳамахел ҷамъ карда мемонам ҳама чиама анами хел. Ва боз як чизи дига гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз аз сабабе ки ҳамин хел одамо дар комментарияҳо менависанд ҳар як мелочи ҳар як камбудӣ ҳар як чиз аҳамият метиҳанд аз пушти ҳамин гапҳо аз пушти ҳамин хел тамошобинон 90% блогерҳои тоҷик якумаш ки худошона нишон наметиҳанд дуюмаш он ки бисёриҳош хонашона бо пуррагӣ нишон наметиҳанд сеюмаш он ки масалан одам ҳамон блогер ба ҳазур гапзада ба ҳазур ҳамон чизаша камбудиша ё ягон чизаша нишон дода наметавонад барои он ки як камбудиша ё як чизи хато ё як чизи чиркин ё як чизи тита агар ки нишон ти агар тамом ҳама менависад як бор не 10 бор менависанд ки ана ту ихи будаӣ ана вай угли хонат чиркин ана хонат вай расво ё ки дегатсиё ё ки косатсиё гуфта менависанд. Аз пушти ҳамин бисёр аз блогерон озодона видео карда наметавонам. Ман одамое медонам ки масалан хонашона нишон ва хонашона масалан бо пуррагӣ нишон наметиҳанд ё ошхонашона ё ҳамон вайшона гӯем видеошонда бо пуррагӣ озодона гап задаву дига кор карда наметавонанд ҳама вақт ё ки масалан кӯчая нишон метиҳанд ранги манбарин ё ки масалан як бурҷи девола нишон метиҳанд барои он ки мана хел хонаи ман титу пит ҳастай ва ман бояд ки ин хонаи ҳамаша мана гувора мо байни хонада ман бояд гувора гирифта бурда хона буда аз ҳамин сабаб ман барои ҳамин ман ана хел угл даштам то ки нишон натиҳам гуфта ки то нагӯни ки апай нилуфар барои чи хоната ҷамъ намекунӣ бисёриҳо мегӯянд ки хоната ҷамъ кун ба видео кун барои чи хона титай ҳамихали гапҳо менависанд. Дӯстони азиз ман боварӣ дорам ки ҳар як зан вақте ки ай хоб мехезад хӯрок тайёр мекунад субҳона ва тайёр мекунад гӯем пасудаҳоша мешуд хонаша як лаб ман ҳам хел одам ҳастам ман пасудаҳома шуду мебиём хона ҳама ҷоя порядок карда мебурам ҳама ҷоя хушрӯ ҷобаҷо мекунам бо ягон ҷо чанг панг ягон чи бошадам хел тоза карда мешинам ё ки хӯрок набошад хӯрок тайёр мекунам. Аввал кори ман ҳар субҳи саҳар хестан баъди субҳона пасудаҳоя шудам дастархон ҷамъ кардам як бор ҳама хонаҳоя чарх зада мебурам кани дар куҷо чи партофтагӣ ҳаста куҷое ҷобаҷо кардан дар кор куҷое таҳ кардан дар кор ва бисёр вақто ман мехоҳам видеои ҳамхали мотиватсиони ман дахтам дар хел видео махлай вақте ки дар як угл камерая мемонану баъд ҳамхел хона чӣ хел тит пит ҳаст чӣ хел ҳаст ҳамахел нишон метиҳану ва як лаб ҳамаша ҷамъ мекунанд хушрӯ тоза порядок карда мемонад ва одам ҳавасманд мешавад.
من بسیار وقت نمیتونم این کرده. یک بار دو بار کنم باز سیم بار اوجا میگم که یک کامنتاری خونم اگر اوجاش سیم بار نمیکنم. میگم بیا خونه پول نیست جمع کنم با ویدیو سر کنم. انا میخوام گپو میزنم. انم خیلی دوست و چخلی که باز وقتایی میشوند که ویدیو مثلا بگاهی روز در سر میکنم برای اون که من ایسر تا بگاه خانه جمع کردم کارو بار کردم همین خیلی کردم و نمیخواستم نشان دادن از پشت یخل شخصانی که خیلی گویم هر یک چیز اهمیت میتن هر یک چیز می نویسن. انم خیلی دوستانی عزیز من باور دارم که خانه هر یک انسان در کمبودی هست. هر یک کس یک کمبودی خودش دارد و هر روز همین زنهای تاجیک کار و بارشان رفتن، شستن، پختن، جمع کردن، پرید کردن. خانه که کودک هسته همه وقتی هسته. شما فکر میکنید که من همین خانه سحر کتی پرید نکردم، پرید میکنم. یا که سحر کتی پس دوی نشته کخنه جمع نکردم، کردم. نه که با هم خیلی میشه. با تیت میشد. هازی نیلوفر که تیست یا اوش هردش آمدگی هسته. هازی من با خیسته اینه پرید کنم اگر با گشته با هم خیلی تیت میشد. من یک چند بلوگرای میدونم که بهت کم هستن. یک چند گفتستم که بلوگرای هستن که عموما کامنتاری هاشون در اهمیت نمیتین و چخلی که هست چخلی که میخواهن انم خیلی ویدیو میکنن انم خیلی گپ میزنن و چخلی که هست هوای نشان میتین گویم. انم خیلی دوستانی عزیز من ازی خیزم خانه های جمع کنم کودکای یک بار بینم که تا که دور نروند و شوهرم اینجا با آچم و همسایه‌شون وای آورده انار آوردن. آچم گفتن که انار نمیخریم. من گفتم که انارشون چخل باشد. آشخانه ده اهمیت ندین دوستانی عزیز. آشخانه پیت من انارش نبینیم چخل کلونی خوشتو با فکرم این دوتا سیتش 1 کیلو میبرد با اینجا ده انار آوردگی بودن. سیاوش بینن ده اونجا نیلوفر ده اینجا.